Блейк Резник, бунёдгузор ва раҳбари 22-солаи ширкати Бринг дар Сиэтл моҳи март ба Лаҳистон сафар кард то ба низомиёни Украина 10 ҳавопаймои бесарнишин пешниҳод кунад. Вай умед дорад ин дастгоҳ барои ҳимояи украиниҳо аз ҳамлаи Русия кӯмак хоҳад кард. Бринг яке аз даҳҳо ширкатест ки ба Украина дар ҷанг бо Русия ёрӣ мерасонад. арзиши ҳар паҳпод ё дрон $15,000 аст ва Резник барои корбурди он чанд дарс ҳам гузаронидааст. дронҳои мо имрӯз дар Украина якчанд амалро иҷро мекунанд. аввал ҷустуҷӯ ва наҷот, яъне парвоз ба бино, ҷустуҷӯи афроди наҷотёфта, кӯшиши фаҳмидани ин ки оё баъди ҳамла бино ҳифз мешавад ё фурӯ меравад. ҳамин тавр он метавонад барои муайян кардани маҳалли ҷойгиршавии низомиёни рус ҳам истифода шавад. паҳпод ё дронҳо аввал барои кӯмак ба гурӯҳҳои тактикӣ дар ҳолати ба асорат афтодан ва тирандозии шадид дар Амрико пешбинӣ шуда буд. онҳо бе муайянкунандаи макон ё GPS кор мекунанд. мо метавонем вориди иншоот шавем, дур парвоз кунем ва бе истифода аз GPS кор кунем. ин ба он маъност ки дронҳои мо дар дохил аз ҷумла даруни биноҳои бетонӣ ҳам кор мекунанд. дрон аслан як телефони мобилиест ки парвоз мекунад. ҳавопаймоҳои бесарнишин метавонанд дар торикӣ ҳам парвоз кунанд ва ҳатто шишаи тирезаҳоро шикаста вориди бино шаванд. ин шишашикан аст. дар он як моддаи кимиёӣ насб шудааст ки вақте ба шиша мерасад, шиша мешиканад ва ин имкон медиҳад ки дрон дохили бино шавад. Резник дар 17-солагиаш ба сохтани чунин паҳподҳо шурӯъ кард. соли 2021 ӯ барои ин тарҳи худ беш аз $25 миллион сармоя ҷалб кард. тасмими сохтани бесарнишинҳо ва тақдими он ба украиниҳо барои ӯ оддӣ буд, зеро худи Резник решаҳои украинӣ дорад. ба фикри ман ҳимоят аз Украина аз сарзамини худ бениҳоят муҳим аст. ин яке аз ҷангҳои байни сиёҳу сафедон аст ки ман дар умри худ мебинам. медонистам ки бо фанновариҳои нав мешавад ба онҳо ёрӣ расонд ва ҳамин фикр маро ба иҷрои ин тарҳ ҳавасманд кард. Бринг нақша дорад ба низомиёни украинӣ бесарнишинҳои бештар ҳадя кунад ва ҳоло Резник бо вазорати дифои Украина бастаи навбатии ёриҳоро баррасӣ мекунад.